расман муҳориба рейтинги дар вазни ним сабук сеюм рақами рейтинг Диего Лопес бо рекорди 26.6 зери панҷум рақами рейтинг Яир Родригес бо рекорди 16.5 рӯзи 29 март дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Довталаб барои камарбанди вазни сабук UFC Арманд Царукян омодааст ки бо чемпиони вазни ним сабук Илия Топурия муҳориба гузаронад. Биёед суханҳои Царукянро гӯш мекунем. Топурия бояд ки ба вазни сабук барояд, чунки ӯ хеле машҳур аст. Чӣ қадар ҷангварони машҳур дар вазни мо зиёд бошанд, ҳамон қадар барои мо хуб аст. Мо пули калон кор мекунем ва вазни мо боз ҳам машҳуртар мешавад. Вазни сабук аллакай машҳур аст ва яке аз беҳтарин вазнҳо дар таърих аст. Бо шарофати чунин ҷангварон ба монанди Конор Макгрегор, Ҳабиб Нурмагомедов, Ислам Махачев, Дастин Порие ва Ҷастин Гейҷи. Инҳо ҷангварони машҳуранд ва агар ки Топурия ба вазни мо барояд, пас барои мо хеле хуб мешуд, гуфтааст Царукян. Хотиррасон мекунем ки Илия Топурия чанд муддат пеш чунин эълон карда буд, лекин ӯ аниқ ба вазни сабук мебарояд ё не, ҳоло маълум нест. худи Царукянро бошад аллакай шаби 18 ба 19 январ дар турнири UFC 311 муҳориба барои камарбанд зидди чемпион Ислам Махачев интизор аст ки Махачев баъди ин муҳориба ният дорад ки бо ғолиби муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Шавқат Раҳмонов ҷангад. камарбанди вазни нимёна ин орзуи ман аст, аммо дар он ҷо Билол чемпион аст ки ба наздикӣ камарбанди худро ҳимоя мекунад. Мо бо ӯ як менеҷер дорем, Али Абдулазиз. Мо нишаста ҳама чизро маслиҳат мекунем. Ман орзу дорам ки дар ду вазн чемпион шавам ва аз ин варзиш рафтан намехоҳам то он вақте ки соҳиби дуюм камарбанд нашавам, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, Махачев зид нест ки бо ғолиби муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Шавқат Раҳмонов муҳориба гузаронад ва ин эълони Ислам муҳорибаи дар пеш истодаашро боз ҳам шавқовартар мекунад. Мераб Дувалишвили ва Умар Нурмагомедов пеш аз муҳориба зидди якдигар эълонҳои калон карданд. Биёед оғоз мекунем аз суханҳои Мераб. Ман ӯро хоксортар мекунам. Ман фикр мекунам ки Умар кӯдаки майдачаи бадахлоқ аст. Ӯ нисбати ман ноэҳтиромӣ кард ва рӯзи 19 январ ман ба ҳамаи шумо нишон медиҳам. Ҳар дафъа вақте ки ман бо рақибони топ меҷангам, онҳо дар муҳориба зидди ман рақиби осон менамоянд ва ман боз ин корро такрор мекунам, гуфтааст Дувалишвили. Умар бошад чунин суханҳо гуфт. дар вақти муҳориба ҳама кора шуданаш мумкин аст, аммо ин шахс ягон вақт маро шикаст дода наметавонад. Ягон вақт ӯ ин корро карда наметавонад. ман ба шумо чунин мегӯм, шояд ки ӯ як текдаун гузаронида тавонад, аммо ӯ маро дар замин идора карда наметавонад. ӯ маро ягон вақт шикаст дода наметавонад. ӯ надорад малакаҳое ки маро шикаст дода тавонад, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, рӯз то рӯз бадбинӣ байни ин ду ҷангувар зиёд шуда истодааст ва мо шуморо муҳорибаи хеле шавқовар интизор аст. дӯстон, шаби гузашта сомонаи Sports Alliance пулҳои коркардаи иштирокчони турнири UFC Fight Night-ро нашр карданд ва ҳозир мо пулҳои коркардаи Нурулло Алиев ва рақиби ӯ Ҷос Олекиро пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Нурулло Алиев $40,000, $18,000 барои муҳориба, $18,000 барои ғалаба ва $4,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҷос Олеки бошад $81,000, $75,000 барои муҳориба ва $6,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. ва дӯстон, бояд қайд кард ки ин маълумот оиди пулҳои коркардаи онҳо 100% дуруст нест, чунки ташкилоти UFC расман пулҳои коркардаи ҷангварони худро нашр намекунанд. ҳамчунин оиди пулҳои коркардаи рақиби Нурулло, чаро ӯ аз Нурулло зиёдтар пул кор кард. ин нуҳум муҳорибаи ӯ дар ташкилоти UFC буд. барои Нурулло бошад танҳо дуюм муҳориба ва боз ӯ муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард ва албатта ки барои ин кор ба ӯ пули хуб пешниҳод карданд. танҳо ба ҳамин хотир ӯ ин муҳорибаро қабул кард. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.